Салом алейкум. Прикиньте, ман ҳозир чӣ харидам? Хай, ман бисёр путешествовать мекунам. Я взяла себе Uniden R8 радар. Полицейскиҳоро дига мебинам. Хай, кози установкаш кунам. Яке гуфтанам, шаҳри 80 там 90 як дига бифаҳмам, ки дар куҷо полицейский истодагиай. Пинг пинг бикна. Вот даже стрелка и ай ҳама да последний модель буда, оказывается. Да-да-да-дам. Да-да-да-дам. Так, дальше идем. Стрелка дора. Это ай пеш, ё ай қафо, я и тараф истодагиай. Установкаш кунам. Где вы, копы? K-band. KA band. Laser. А пеши ягон коп гузаштан дар кора ки шава ё ки не. Пробуем. Ман хали камера тоже гирифтам. Шкафора дурунам съемка мекунам. В случае, если полицейский бо ман мекунад, ку мега, ки это телефона қапиди ку. Видеоро нишон метиша, мега, қапидам, надо всегда быть готовым. Ози хайвей дар рафтесам, полицейский боя радар кор мекунад ё ки не. Бачаи 80 рафтесам. Зирашда ба фикрам ҳеч ка неста, хай. Рада омадам, ягонта полицейский набаромада пешам, ки чтобы то, что кор мекунад действительно ё ки не.